дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва татбиқи барномаву стратегияҳои соҳавӣ дар муассисаҳои мактабиву томактабии пойтахт мунтазам машварату тадбирҳои омӯзишӣ ташкил карда мешаванд. мувофиқ ба нишондоди фармоиши сардори сароясати маорифи шаҳри Душанбе, дар ноҳияҳои шаҳр машварати омӯзишӣ барои мудирони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ҷараён дорад. ин навбат ҳамоиши омӯзишӣ дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 123 ноҳияи Фирдавсӣ баргузор шуд. ҷои таъкид аст, ки таҳсилоти томактабӣ дар низоми маорифи кишвар яке аз зинаҳои асосии таҳсилот дониста мешавад. аз ин рӯ бештар таваҷҷӯҳ ба ин самт равона карда мешавад, то ки раванди омӯзишу тарбия дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ гардад. дар машварати навбатии омӯзишӣ мавзӯъҳои муҳими зинаи таҳсилоти томактабӣ мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. дар ин ҳамоиш бо ҳузури намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия ва мудирони кӯдакистонҳои ҳудуди ноҳия аз ҷониби мураббии фаъоли муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 123 омӯзиши забони русӣ дар доираи барномаи гурӯҳҳои таълимашон бо забони тоҷикӣ машғулияти ғайри анъанавӣ омехта аз инкишофи нутқ дар гурӯҳи омодагӣ ба мактаб зери унвони фасли зимистон гузаронида шуд. зимни пешниҳоди машғулияти худ мураббии муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 123 ноҳияи Фирдавсӣ бо истифодаи воситаҳои электронии омӯзиш ва пахши лавҳаҳои гуногун мавзӯъру пешниҳоди тарбиятгирандагон намуд, ки он ҷолиб ва натиҷааш беҳтар буд. роҳбарияти шӯъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ нақшачорабинӣ таҳия намуда, дар асоси он баргузории чунин машваратҳоро дар муассисаҳои томактабиву мактабии ҳудуди ноҳия пайваста ба роҳ монданд. таваҷҷӯҳи хоса ба соҳаи маориф ва татбиқи нақшачорабиниву барномаҳои соҳа боис гардидааст, ки рушди ин соҳа таъмин шавад. бунёди муассисаҳои наву замонавӣ ва беҳтарсозии шароити созгори таълиму тарбия низ ба рушди соҳа бетаъсир намондааст. гуфта мешавад, ки ташкили чунин машваратҳои омӯзишӣ барои тақвияти маҳорати кӯдакон низ замина мегузорад. ин нуқта зимни натиҷагирии машварати омӯзишӣ аз ҷониби намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ низ таъкид гардид. дар доираи барномаи машварати омӯзишӣ ҳамзамон аз ҷониби тарбиятгирандагони муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 123 ноҳияи Фирдавсӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳоди ширкатдорон гардонида шуд, ки аз маҳорати волои онҳо шаҳодат медиҳад.